тоҷикистон дар мавсими 2024 баргузор мегардад. Истарафшан муқобили Хуҷанд, бозие ки расо як сол дар ҳамин варзишгоҳ Хуҷанд меҳмон нашуда буд. ставое ки бо иштироки онҳо мухлисони бениҳоят зиёд ҷамъ мешаванд дар варзишгоҳ. Истиқлоли мавсим ҳамаро мағлуб карда истодааст дар роҳи худ, аммо зидди Истиқлол бозии нисбатан хуб нишон натавонист Хуҷанд аст дар ҳамин давра. мусови бо Эсхата ва пирӯзиҳо бар Вахшу Кукто шояд ки аз Хуҷанд ҳам поинтар бошанд. аз маркази майдон Хуҷанд бозиро оғоз мекунад бо Пероҳан Аҳмадов. айни замон ҳуҷуми хатарноки Истарафшан дар дохили ҷаримагоҳ аст. Азамат Исроилов партоп хуб иҷро менамояд. хуб дар ёд монда будам онҳола ором бозӣ мекунад дар мавқеи худ муфтиёри марказӣ Мирзоҳид Мирзомаҳмудов. пои худро баланд бардошт Ҷавоҳир Расулов. воқеан ҳам сахт зад ба дар такрор мебинем. хуш воқеан ҳам аз ҳад хатарнок бозӣ кард. беҳуш шуд бозигари Хуҷанд. корти сурхи мустақим ба бозигари Истарафшан нишон дод шуд ба Ҷавоҳир Расулов. партоб ба ҷаримагоҳ. фурсат аст барои зарбазанӣ ва тӯб аз паҳлӯи дарвоза мегузарад. паси бениҳоят хуб иҷро карда мешавад. вазъияти хатарнок дар назди дарвозаи Истарафшан. Дени Далиев партоб иҷро менамояд. расули Далиев ба ҷаримагоҳ бисёр хуб мувофиқ буд. артём Муҳаммадалӣ Азизбоев дар ихтиёри бозигари Истарафшан партоб ба марказ зарба ва гол. гол ой чӣ голи зебо Илҳом Ҷонбаротов монанди солҳои беҳтарини ӯ дар намоияш. се нафара ҳуҷумро ташкил карданд. бозигари Истарафшан ё таваҷҷӯҳ мекунем. аз канор партоб иҷро гардид бо як расиш. зарбаи сахт бо пои шабто хуб мубориза бурд Муҳаммадалӣ Азизбоев ва партоби Азамат Исроилов ва бояд гуфт ки зарбаи натиҷа бояд гуфт ки Бикатал фирор мешавад аз тарафи рости майдон. мазарат ин беке буд бардошт, аммо ҳамин хеле тазоҳур кард. партоб ба ҷаримагоҳ бештар ба зарбаи мустақим Сердюк. Далиев зарбаи ӯ бармегардонад муҳофизатгар. на ё худ Фарҳод Амирӣ. ҳуҷуми Хуҷанд давом дорад. Бикатал аз ақибаш бозингар аст. Тони зарбаи сахти ӯ фурсат барои Хуҷанд. айни замон зарба куҷо аст ва гол. ниҳоят гол ва боз дар дақиқаи 97 наҷот меёбад Хуҷанд аз боғ. аз хати захиравӣ ба майдон баромада хубтар имрӯз бозида истода буд. партоб ба ҷаримагоҳ зини баромадан аз мавқеи худ ба иштибоҳ дод дарвозабон. дигар бора мавқеи худро мегирад. зарбаи Бикатал офсайд умуман нест. ва Шурат Шоҳарзаров дар ҳамин бесарусомонӣ, дар ҳамин бетартибие ки бозигарони Истарафшан натавонистанд ки сари вақт партобро бартараф созанд, истифода бурд ва тӯбро дақиқан ба гӯшаи болоии дарвозаи Истарафшан ворид намуд. як бар як. аммо рӯҳафтодагӣ дар он аст ки Истарафшан наздик ба ғалаба буд дар ҳамин бозӣ, гарчанд ки 10 нафара буданд. гарчанд ки 10 нафара як имтиёзро ба даст овардан ҳам кори саҳл нест. тамошобини азиз, дар ҳамин ҷо гузориши мустақими мо аз варзишгоҳи марказии шаҳри Истарафшан ба анҷом мерасад. меҳрабони кишвар